ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо метавонед ки пахши мустақими муҳорибаи Лоиқ Раҷабовро тамоман бепул тамошо кунед. барои дастгирӣ мо лайкро зер кунед. мо боша наворро худи ҳозир оғоз мекунем. инак имшаб яъне шаби 28 ба 29 январ дар амрико дар шаҳри Майами турнири Eagle FC 44 баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад ва рақиби ӯ варзигар аз Гавайя Зак Зейн хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки муҳориба дар вазни нав яъне 75 кг баргузор мегардад ва ҳардуи ҷангоҳаро вазни даркориро карда тавонистанд. турнир ҳамин шаб яъне шаби 28 ба 29 январ аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаем ки дар дигар давлатҳо соати чанд оғоз мегардад. дар ин турнир ҳамагӣ 10 муҳориба баргузор мегардад ва муҳорибаи Лоиқ Раҷабов зидди Зак Зейн аввалин муҳорибаи турнир хоҳад шуд ва ин маънои онро дорад ки муҳорибаи Лоиқ соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе сар мешавад. акнун мегзарем ба қисми асосии навор дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. якум вариант ин приложени Flixcast. ин приложениро шумо метавонед бепул скачат кунед. регистратсияро гузашта дар ноутбук, телефон ё компютерҳои худ турнирро тамоман бепул тамошо кунед. варианти дуюм ин телеграм канали Паҳлавон. мо дар онҷо ссилкаи пахши мустақими ин турнирро мемонем ва шумо метавонед ба ҳамон ссилка даромада ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ана ҳамин аз дӯстон роҳҳои тамошо кардани турнири Eagle FC 44. ҳозир боша якҷоя ба комментария фаромада Лоиқ Раҷабовро дар онҷо дастгирӣ мекунем ва ба ӯ ғалаба орзуманд мешавем. то боздид хонободу сарбаланд бошед. 164.5 for Loic Radzhabov. Radzhabov and Zayn, a part of our prelim portion in the newly instituted 165-pound division. дӯстон, чӣ хеле ки медонед ширкати шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати шифофармо харидорӣ кунед. барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.